салом дӯстони азиз, иншалло хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунен духтаро. Иншалло ки шумо да маъқул мешавад, дастгириҳотона фаромӯш накунен. Беҳтарин ма имрӯз таргоҳи центр рафтем, шумода навор кардам. Ҳамаи шумода тамошои хуб. Киҷо рафтеси як занак? Ҳечам чанд рӯз дар хона будем, чӣ бирем? Таргоҳи центри европейский. Амҷа? Ҷояки беҳад ҷои хеле хушрӯе да. Аста ина таргоҳи центро бисёре. Ҷои хеле хушрӯе. Приличный ҷое да мақсад. Тай ҷам хушрӯ тай. Таргоҳи центри Гагаринский. Духтаро бисёритон савол додем ки чӣ хел такси кор мекуна ки чия 10 рӯз ҷавобай. Такси дем хел кор мекуна. Ирак кай ки фораш вихатной мекунаву бо ами ҳар сол моҳи январда 10 рӯз вихатной мекуна. Привичкаш дагиай моҳи январда 10 рӯз хонада мешинада мегира хушрӯ баъд бо мерава. Барои ки пеш аз соли нав беҳад бисёр кор кард монда мешава ку барои он қадар қариб шидем. Боз барои занҳои хонашина духтаракҳои донишҷӯай ма шумора боз ширкати Атомира тавсия метиҳем ки анами хоҳари беҳтарини ма кор мекуна, мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. Кор дар хона духтаро тавассути телефон буда маблағи хуба ба даст меёрем. Хушрӯчаҳои ма ай бекор шитанда будурен дар компанияи Атомӣ кор кунен ва орзуҳоятон ки амалӣ нашуда амалиш кунен духтаро. Кор бениҳоят осон аст. Корейский компанияи Атомӣ шумо бисёр харид намекунен, пул расход намекунен. Фақат дар як сол 2 маротиба харид мекунен тамом. Яъне ки дар 6 моҳ як бор дар 2000 рубли русӣ харид мекунен тамом. Балотон намесӯзад духтаро. Айзвания намеғалтен. Шуморо ҳеҷ ки маҷбур намекуна ки харид кунен, пул расход кунен. Духтаро хубиш дар чие ки шумо бисёр одам намековен. Фақат 1-2 одам адатактон регистратсия мекунен, модаратона, хоҳаратона регистратсия мекунен тамом. Бениҳоят ами компанияҳо мо дар занҳои хонашида фурсатҳои хуб додагиянд. Метонем ки истифодаш барем, кор кунем ва шавҳаракҳои хидмона ёрдам кунем. Азизони дилам, рақамҳои болои экранда бинависонед. Хоҳари беҳтарини ма корада шумо мефаҳмонад ва то ба по хистантона ёрдам мекунад. Кор беҳад осон аст духтаро. И занҳо ки тавонистанд, пас мо шумо ҳам метонем. Биёем якҷоя кор кунем. аллакай чанд муддат шидагие ки реклама мекунам. Шумо метонед ки будуроен қатиш кор кунен духтаро. Кадоме ки кор кардан ҳам намехоҳад, агар ягон чиза кас карданӣ бошем, компанияи Атомӣ барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи дардора дору дора духтаро шумо метонед ки заказ кунед. Хоҳараки ма ба ҳамаи ҷора ба шумо рароӣ мекунад. Иншалло ки шифо меёбед. айноми канали ма салом расонед. Бениҳоят хурсанд мешам. беҳтаринои ма. духтарои ҷан, на самом деле хушрӯча будай. нигоҳ кунен, мада беҳад махфул шид. шуморам ҳатман биёен қад фарзандотон. махфул шид ясамин? Ясамин ки да махфул шид? بهت شد دخترها رفتیم
چقدر خوشبوه. دخترها به نهایت خوشرو. هر بی آدم چی میکنن؟ بولیده میکنن. نگاه کنین. پیشکی آب اومدیم. بس همین؟ خدا مخبول شید؟ وقتت خوش میشه جرب ببینین دخترها چقدر خوشروه. Olha, sabe sair desse mangal pra que se mexe na boca. دخترها امکانیت چی ما حتما همراه شوهرایختان فرزندایختان بیایم به حد پرگاه سنتری خوشروه نمو یاسمینه پایشچرش ناندیم بعد پایستی نکنیم. подписчика چی نواری میکنم همش برای شما های خیترالی نادیده می نویسانن. ما چی کاری کنم که جایی برم همون را ما سیونکا میکنم همش برای подписчикای خمای کس نخواهد تماشا نکنم. دخترها ما بر اومده ملکه شو شید تاریک شدسته باز چای خونه میریم. ایجاده شیشته نشید چای خونه رم داشت برگرم داشت مکدونالدز هم همه چی رم داشتم که آدم بسیاره جای شیشته نیست. پرنسس ایما را بینین آخی دختر خشروی ما اشلی ما خسلوی ما فشیل کبره دخترای خوشروی من ایجاده نوار را با آخر میرسانم. امید دارم که نوار شما محقول شد و دستگیری میکنین. امروز روزی من خیلی گذشت من شما دا نوار کردم که شما را هم تبتون کم ترک بولیده شود دخترها. حالا ما در رحم انشاءالله نوارای خوبی من را جدید کنین. خدا نگهبان تا ویدیوهای آینده بهتر میمون.